Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Дӯстони азиз, меҳмонони канали Оилаи Тоҷик дар Екатеринбург, яъне ки меҳмонони канали мо. Чӣ халин шумо созен? Нағзен саломатитон хубай? Худованд доимо нағз бошен, сиҳат саломат бошен. Омади Иди моҳи шарифи Рамазона ба ҳамагон табрику муборакбод мекунам. Худованд ҳамаи он корҳо ва аъмолҳои хайре, ки мо дар ин моҳи бузург ба анҷом расонидем, ба даргоҳи худаш қабул фармояд. Худованд ҳамаи он дуову рӯзаву намозу тасбеҳу таробеҳи ҳар яки мо шуморо ба даргоҳаш қабул фармояд ва моро аз файзу баракати худ бенасиб нагардона, аз балоҳои заминиву осмонӣ ҳамаи моро нигаҳбон боша ва моро ба ҳамаи орзуҳои дилмон расонад. Дӯстони азиз, ногуфта намонад, чанд рӯз пеш содрӯзи ма буд дар падакони дастагулои ман. То ба ҳанӯз тару тоза мехоҳам ки миннатдории худро баён кунам ба он шахсоне, ки мара зодрӯзам табрик карданд, суханҳои хуб гуфтанд, дуоҳои нек карданд. Миннатдории худро баён мекунам. Дӯстони азиз, ба шумо алахусус ба духтароне ки дар командаи ман дар фабрика кор мекунанд, миннатдории худро баён мекунам ва гуфтаниам ки ҳар он чизе ки ба ман таманниёт карден, дуои нек карден, 10 чанд 100 чанд ба шумо ҳам таманно дорам. худованд шумо ҳам сарбаланду хонобод бошед, сиҳат саломат бошед, умри дарози ба баракат бинед, ба ҳамаи орзуҳои дилтон расед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Дӯстони азиз, меҳмонони канали Оилаи Тоҷик дар Екатеринбург. Имрӯз 7 апрелай. ҳозир шом шидестай, насиб боша рӯзи ашкоида мо як ифторча кардистем. Насиб боша меҳмонора ждат кардистем. ҳозир бояд ки биёянд. хоҳарам қатъи аҳли оилааш ба дударм ниям ҷудай файрод кардагиям. иншоалло ки миям бачаҳом ҳама каса мешинем, ифтор мекунем. Инам хел. бо имконият шава, агар шумо даст нимат када нишон метам, худо хоҳад. Инеҷа боша Таманноҷон мада чаларои кадак имрӯз. ҳазор раҳмати Аллоҳ Таманноҷон. ташвиш кашиди хоҳарҷон, чи дар кор набуд. ҳазор раҳмат. Амиқа мо дар меҳнат мекунем, корро ёд додем. мисол соҳиби пули худ монашдем, соҳиби зиндагӣ нашдем. доимо дар ҳаққи шумо мо дуогӯем хоҳарҷон. ҳичи лозим набуд, ташвиш кашидем. И дасти Сабрина да мешавад. Сабрина хахар ништаки мегӯ ча мара битеш. Гуфтам майли. Ода дастш мекунем, баъд чӣ мекунем? бо снимат мекунем, насиб боша. Ҷойи растамариз мегадам. Не, оз ҳис намекунем, оз уже мазарам чувствовать мекунем, дандон хеле мешавад ососан. Что чувствуешь? Я камтар зиёдтар чита. در غریبی عمرم مثل باد و رفت و پیر شدم در خیالی زندگی بودم ولی دلگیر شدم در خیالی زندگی بودم ولی دلگیر شدم فکر کردم شهر مرد